дар шаҳри Норак дар идомаи тадбирҳои сабзу хуррамгардонӣ маъракаи дастаҷамъонаи ниҳолшинонӣ доир гардид. Тадбири мазкур бо тавсияи олимон ва дар асоси қоидаҳои агротехникӣ ба роҳ монда шуд. Гузориш аз шаҳри Норак. дар тамоми гӯшаву канори мамлакат бо фаро расидани мавсими ниҳолшинонӣ аз тарафи масъулони шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ корҳои кабудизоркунӣ роҳандозӣ гардида, шинонидани дарахтони гуногуну сояафкан ва мевадиҳанда бо маром идома дорад. бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон чун дигар шаҳру ноҳияҳо дар шаҳри Норак низ корҳои созандагиву бунёдкорӣ ва кабудизоркунӣ ҷараёни тоза касб мекунад. дар ин замина як қадор кормандони идораву ташкилотҳои шаҳрӣ барои сарсабзу хуррам намудани як гӯшаи ватан бо ҳам ҷамъ омада дарахтони ороишӣ шинониданд. қайд гардид ки дар ҳашари умумии шаҳрӣ беш аз 1000 нафар иштирок намуда 1500 бех арча шинониданд. тавре ки директори хоҷагии ҷангали шаҳри Норак иброз намуд, онҳо давоми соли сипарӣ гардида беш аз 4000 бех дарахт шинонидаанд ки аз ин 400 бех ниҳолашро дарахтони мевадиҳанда ташкил медиҳад. дар мавсими ниҳолшинонӣ имсола хоҷагии ҷангал дар талу теппаҳои шаҳр умуман 4000 бех ниҳол шинонем. мақсад имрӯз ташкил кардани ҳама ҳашар, шинондани дарахтони ҳамешасабз. ҳангоми шинонидану нарм кардани бехи дарахтон мутахассисони соҳа ба ҳашарчиён тарзи дуруст ва мутобиқ ба боду ҳавои шаҳри Норак шинонидани ниҳолҳоро фаҳмониданд. шаҳри Норак яке аз шаҳрҳои сайёҳӣ дар қаламрави кишвар ба шумор меравад. тавре сокинон мегӯянд, мо бояд аз рӯзҳои офтобӣ истифода бурда баҳри сарсабз гардидани шаҳри хеш ва саҳм гузоштан дар рушди соҳаи сайёҳӣ мусоидат намоем. ҳамин аст ки сокинон дар ҳудуди шаҳр рӯзҳои шанбе якдилона ба ҳашар баромада дар ободии диёр ҳисса мегузоранд. ба иттилои масъулон онҳо тасмим доранд ки дар рӯзҳои наздик 5000 бехи ниҳолҳои ҳамешасабзу ороиширо шинонанд.